салом ширинакони ман. салом муаллима ҷон. салом муаллима ҷон. офарин. агар шумо омода бошед мо барномаро сар кунем. мо омода. омода. офарин. пас биёед бо тамошобинони азиз низ салом гӯем. салом бачаҳо. салом бачаҳо. салом тамошобинони азиз, чун ҳар вақта мо шуморо ба китобхонӣ ба барномаи мау. ой азизҷон, лола биёед аввал бо тамошобинон салом кунем, ана баъд чӣ қадаре ки мехоҳед бозӣ кунед. хуб? майлаш. майлаш. салом тамошобинони азиз. азизҷон, лабай. магар ҳамин ҷо ҷои шӯхӣ аст? муаллима ҷон, ин овозро ман накардам. ин овозро мо набаровардаем муаллима ҷон. чӣ хел? пас ин овоз аз куҷост? намедонам. шояд ин овоз аз берун бошад. муаллима ҷон. муаллима ҷон. ой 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 ин қадар гурбачаи зебою ширинак. рост лолаҷон, азизҷон, ту ин гурбачаро аз куҷо гирифтӣ? охир гурбачаи ту калонак буд ку? ой муаллима ҷон. лабай? ҷон. лабай. медонед, имрӯз бо ман як воқеа рӯҳ дод. хуб, ҳангоме ки аз мактаб меомадам, шоҳиди он шудам ки як гурӯҳ писарбачаҳо ба тарафи ин гурбача санг мепартофтанд. ногаҳон раҳгузаре рафтори бачаҳоро диду онҳоро ҷанҷол кард. баъд аз оне ки гурӯҳи бачаҳо пароканда шуданд, ман ба назди гурбача омадам. гурбачаро ба зери бута бурда ба ӯ каме нону об додам, баъд хайру хуш кардам. сипас боз ба раҳам баромадам, аллакай ба барнома дер мекардам. хуб. ногаҳон садои гурбачаро шунида ба ақибам нигоҳ кардам ки гурбача то ҳамин замон маро пайравӣ карда истодааст. баъд ба гурбача раҳмам омад ва ӯро бо худ ба барнома овардам. муаллима ҷон, лола ҷон, баъд аз анҷоми барнома ҳатман ӯро ба хона мебарам. маро бубахшед ки ҳамроҳам овардам. офарин, офарин азизҷон, ту кори хеле хуб кардӣ ҷони ман. аз ростӣ? бале. Ой, ташаккур. вале сад афсӯс ки одамон хеле нисбати ҳайвонҳо бераҳм шуданд. онҳо фаромӯш карданд ки ҳайвонҳо низ ба монанди мо инсонҳо ҳама чизро ҳис мекунанд, дарк мекунанд. меҳру муҳаббатро, навозишро, дардро. муаллима ҷон, нахуд одамон фикр накунанд. агар бо онҳо касе чунин рафтор кунад, онҳо худро чӣ гуна ҳис мекарда бошанд, на? бале лолаҷон, бале азизҷон, аммо сад афсӯс ки одамон бархеашон фаромӯш мекунанд, яъне рафтору кирдорашонро барои иваз кардан фаромӯш мекунанд. пеш аз ҳама вазифаи ҳар кадоми мо ин муроқибат аз ҳайвонҳо аст. мо бояд ҳайвонҳо, наботот ва пеш аз ҳама сайёраро ҳифз намоем. ва имрӯз китобе ки ман барои шумо ва барои бачаҳои азиз мехонам, маҳз дар бораи ана ҳамин мавзӯъ аст. ин китобча ном дорад фарзанди аз ҳама азиз. фарзанди аз ҳама азиз? бале, фарзанди аз ҳама азиз. муаллифи ин китобча Наргиси Муродалӣ, мусаввираш бошад Бахтиёр Қаҳоров бо расмҳои хеле зебо ин китобчаро боз ҳусни дигар зам кардааст. пас бачаҳои азиз, агар омода бошед, ба хондани китоб шурӯъ мекунем. ман омодаям. ман ҳам. офарин, фақат бо диққат бошед, чунки вақте ман хондам, пас аз хондан ба шумо савол медиҳам. ба шумо низ азизҷон ва лолаҷон. ва шумо бояд ба ҳама саволҳои ман ҷавобҳои дуруст гардонед. агар омода бошед, ба хондан шурӯъ мекунем. мо омода. офарин, сар кардем. дар як бешазоре
гургу, рӯбоҳу хирсу харгӯш фарзандони худро дар оғӯш гирифта дар мавзӯи аҷибе баҳс мекарданд. дар ҳамин вақт шикорчӣ пинҳон омада баҳси онҳоро гӯш кард. бачаҳои азиз, ба фикри шумо онҳо дар бораи чӣ баҳс мекарданд? ба фикри ман дар бораи хӯроки бомазза баҳс мекарданд. масалан, заргӯшак мегӯяд ки аз ҳама хӯроки бомаззатарин ин сабзӣ аст ва хирсак мегӯяд ки ин асал аст. офарин. рӯбоҳак бошад гӯшти мурғу чӯҷаро хӯроки бомаззатарин медонад. гург бошад гӯшти бузу гӯсфандро. бале, пас биёед давоми ҳикояро мехонем. биёед. гург мегуфт: дар дунё аз ҳама азиз бачаи ман аст. бинед чашму гӯши зебои ӯро. ӯ бачаашро сахттар ба оғӯш гирифт. ман ӯро аз ҷонам бештар дӯст медорам. не, бачаи аз ҳама зебову азиз рӯбоҳаки ман аст. вай зирак, нағзакак, хушрӯяк аст. сару рӯи фарзандашро лесид рӯбоҳ ва афзуд: ман ӯро аз ҷонам бештар дӯст медорам. бачаҳои азиз, ба фикри шумо бачаи гург зебо аст ё бачаи рӯбоҳ? ой, ба фикрам бачаи рӯбоҳ зеботарак аст. рангашам норинҷӣ ба ман маъқул. ой. офарин. ба ман ҳардуи онҳо маъқул аст, чунки онҳо хурдакаканд, мисли гурбачаи мо. оҳо, магар аз бачаи чашмсиёҳи ман ҳам онҳо зеботаранд? ғурид хирс: ман ӯро аз ҷонам бештар дӯст медорам. ҳамаи шумо зебоиро нагидаед. аз ҳама зебояку майдаяку ширинак фарзанди ман аст, гуфт харгӯш. ман ӯро аз ҷонам бештар дӯст медорам. хуш, бачаҳо, чаро ҳар кадом ҳайвон бачаи худашро зебо мегуфт ва мегуфт ки аз ҷонаш зиёдтар дӯст медорад? барои он ки дар ҳақиқат бачаи ҳамаашон зебо буд. ҳар як модару падар бачаи худашро зебову азиз мегӯяд. бале. пас биёед давоми ҳикояро мехонем. биёед. гургу, рӯбоҳу хирсу харгӯш бачаҳоро сахт ба оғӯш гирифта гуфтанд: ҳамаи мо фарзандони худро дӯст медорем. биёед баҳс намекунем. шикорчӣ баҳси онҳоро гӯш карда фарзанди худро ба ёд овард. бале, фарзанд барои ҳар кас аз ҳама азизу зебост. шикорчӣ бори аввал аз шикор бо дасти холӣ баргашт. хуш, бачаҳои азиз, ба фикри шумо барои чӣ шикорчӣ шикор накарду бо дасти холӣ ба хонааш баргашта истодааст? муаллимаҷон, шикорчиро раҳмаш омад. офарин. амма ки шикорчӣ фикри бачаҳои ҳайвонҳоро кард. агар яке аз инҳоро шикор кунанд, фарзандҳои онҳо танҳо мемонад. офарин азизҷон, мебинам ки шумо хеле бо диққат гӯш кардед, хеле зирак ҳастед ва ба ҳама саволҳои ман посухҳои дуруст додед. хуш, шикорчӣ нахост ки ҳайвончаҳоро шикор кунад, яъне ки фикри фарзанди худашро низ кард. барои ҳамин шикор накарда бо dastoни холӣ ба хонааш баргашт. хуш, азизҷон. лолаҷон, лабай. ҳикоя ба шумо писанд омад? бале. ба фикрам муаллимаҷон, ҳикояи мо ба гурбачаи мо ҳам писанд омад. бале, писанд омад. барои ҳамин гурбачаи моро хобаш бурд. муаллимаҷон, лабай. агар шумо ин китобчаро ба ман диҳед, ман ба хона барам, барои додарчам хонам, пагоҳ боз бармегардонам.
хуб лола, имрӯз китобчаро ба ту медиҳам. Азизҷон, Лабай. баъдан ту ҳам ин китобчаро бурда ба хоҳарчаат мехонӣ. хуб шудааст. тамошобинони азиз, ҳикоя ба шумо писанд омад? офарин. ҳеҷ гоҳ муроқибат аз ҳайвонҳоро фаромӯш накунед. кӯшиш кунед ки рафтору кирдоратонро иваз намоед ва ҳамеша табиат, наботот ва ҳайвонотро дӯст доред, ҳифз намоед. хуш, азизҷон, Лабай. лолаҷон, Лабай. бачаҳои азиз, вақти барномаи мо ҳам ба поён расид. биёед бо бачаҳо хайру хуш мекунем. Биёед. хайр. Хайр. то барномаҳои дигар. То барномаҳои дигар.